чаро мо дар соли 2024 зиндагӣ мекунем? Тақвиме ки мо имрӯз истифода мебарем григорианӣ ном дорад. Онро соли 1582 попи Рум Григорий 13 ҷорӣ кардааст. Ин тақвим аз соли таваллуди Исои Масеҳ ҳисоб карда мешавад. Аз ин рӯ ҳоло сол 2024 аст. Дар гузашта аврупоиён тақвими юлианиро истифода мебурданд, ки онро Юлий Цезар соли 45 пеш аз милод ҷорӣ карда буд. Аммо он тақвим хатогие дошт. Солҳо дар он каме дарозтар буданд. Ин боис шуд, ки то асри 16 баҳори ҳақиқӣ аз 21 март 10 рӯз дур шавад. Барои ислоҳи ин мушкилӣ соли 1582 попи Рум Григорий 13 ба олимон фармон дод, ки тақвими нав созанд. Ҳамин тавр тақвими григорианӣ пайдо шуд. Ин тақвим 10 рӯзро аз соли 1582 бардошт ва қоидаҳои нав ҷорӣ кард, то хатогиҳо дигар такрор нашаванд. Имрӯз тақвими григорианӣ стандартест, ки қариб дар тамоми ҷаҳон истифода мешавад. номи он ба шарафи поп Григорий гузошта шудааст. Аммо фаромӯш накунед, ки бисёр миллатҳо аз ҷумла тоҷикон тақвимҳои худро ҳам доранд. Масалан, тақвими яҳудиён ҳоло соли 5784 аст. Он аз офариниши ҷаҳон ҳисоб мешавад. Тақвими исломӣ ҳоло сол 1446 аст. Он аз ҳиҷрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салам оғоз ёфтааст. Тақвими чинӣ ҳоло тақрибан соли 4722 аст. тақвими зардуштӣ зиёда аз 7000 сол ҳисоб дорад. ҳар як тақвим таърихи хоси худро дорад ва нишон медиҳад, ки чӣ қадар гуногунандешӣ дар фарҳанг ва тамаддуни мо вуҷуд дорад. Пас вақте ба соли 2024 менигаред, бидонед, ки дигарон метавонанд дар соли 5784, 1446 ё 4722 зиндагӣ кунанд. Ин як чизи аҷиб аст. Хайне?